протоколи рақами 44 ки аз тарафи Саймон Минятимов, раиси Кумитаи давлатии амнияти миллии Тоҷикистон ва ҳамтои қирғизи ӯ Қамчибек Тошиев рӯзи 2 октябр дар шаҳри Ботканди Қирғизистон ба имзо расид, дар расонаҳо таърихӣ, ниҳоӣ ва ҳалкунанда унвон шуд. баъд аз имзо шудани он ду тараф гуфтанд иҷрои ин санд ҳамаи мушкилоти марзиро дар байни ду давлат аз байн мебарад. Этот протокол, в принципе, решает при его реализации все вопросы и проблемы, которые ранее являлись. иҷрои ин протокол ҳама гуна масъала, ҳама мушкилотеро ки пештар сабаби низоъ дар сарҳади давлатии Тоҷикистону Қирғизистон буданд, ҳал мекунад. бо тамоми масъулият эълон медорам ки имзо ва иҷрои протокол иродаи раҳбарони ҳарду ҷумҳурӣ аст. Я со всей ответственностью заявляю, что она является реализацией воли глав двух государств. паёми тарафи Қирғизистон низ тақрибан ҳамин мазмунро дошт. Данный протокол был подписан согласованно. ин протокол бо ризояти тарафҳо ба имзо расидааст ва он асос мешавад ки ҳама гуна масъалаи марзиро ҳал кунем. худо хоҳад ба зудӣ қарори ниҳоиро дар бораи ниҳоӣ кардани таъйини кулли сарҳади давлатӣ қабул мекунем. Окончание определения всех государственных границ. нуқтае ки боиси баҳс гашт ин буд ки як рӯзноманигори наздик ба раиси Кумитаи давлатии амнияти миллии Қирғизистон дар фейсбук навишт, тарафи Тоҷикистон аз ҳама даъвоҳои марзии худ даст кашидааст, ҳарчанд расман ҷузъиёти ҳуҷҷати нав ошкор нашудааст. коршиносони тоҷик умедворанд ки он метавонад бар манфиати ҳарду ҷониб бошад. خیلی خوب باید درک سازیم که تاجیکستان هیچ وقت 100% اجرا شدن دعواهای خودش را انتظار نیست. البته تاجیکستان با گذشته‌ها تیار است و تاجیکستان تنها میخواست که قرقیزستان هم با گذشته‌ها آماده باشد و اگر حاضر بعد واخوری‌های پیدرهمی رهبریت کشورها به همین گذشته‌ها هر دو طرف آماده شده باشند این یک قدم به پیش است. ба назари Абдумалик Қодиров, коршиноси тоҷик, имзои ин санад шояд яке аз хостаҳои абарқудратҳои ғарб бошад ки дар пайи мулоқоти сарони кишварҳои Осиёи марказӣ дар чаорчӯби 5+1 анҷом шудааст. امروز که منطقه در یک مرحله قرار دارد که بازی بزرگ به قول اسنو شروع شده است و ابرقدرت های دنیا کوشش میکنند که این منطقه را به خود جلب کنند. آسودگی و آرامی و متحدی منطقه میتواند که به نفع جمهوری هایی که در این منطقه هستند بازی کند و از همین سبب است که هم جانب قرقیزستان و هم جانب تاجیکستان درک کردند که با راه زوری با استفاده از سلاح حل کردن مشکلی به ضرر همه هست، نه فقط به ضرر این دو کشور همسایه بلکه به ضرر تمام منطقه هست. аммо коршиноси тоҷик иддаои Нурғозӣ Анорқулов, рӯзноманигори наздик ба Қамчибек Тошиевро дар бораи даст гаштани Тоҷикистон аз даъвоҳои марзиаш як ҳилаи сиёсӣ барои ором кардани ҷомеаи дохилии Қирғизистон номид ва афзуд: فکر نکنم که تاجیکستان تا به اون درجه ضعیف باشد که از بحر پارچه‌های زمین خود دست کشد و بازم تاکید میکنم که این خبرسازی ها تنها به خاطر بلند بردن آبروی راهبریت امروزی قرقیزستان در داخل کشور است. аз тақрибан 1000 километр сарҳади Тоҷикистону Қирғизистон беш аз 300 километри он дақиқу нишонагузорӣ нашудааст. баҳс ҳам бар сари обу чарогоҳ ва заминҳоест ки ду тараф худро соҳиби он меҳисобанд. дар авҷи ин баҳсҳо вазири корҳои хориҷии Тоҷикистон Сироҷиддин Муҳриддин изҳор дошта буд ки тарафи муқобил 2110 километри мураббаъ аз қаламрави Тоҷикистонро ғасб кардааст. Қирғизистон дар посух ноҳияҳои Мурғоб ва Ҷиргатолро қаламравҳои баҳснок эълон карда буд.